Ман Ектешразарима Мамадовияи маркази солимии репродуктивии ноҳияи Вахш мебошам. Дар маркази солимии репродуктивӣ маслиҳатдиҳии оиди синамаконӣ ва ғайраҳо мегузаронам ба занҳои ҳомиладор, ба занҳое ки кӯдакони навзод доранд. Ҳар як модар бояд ки то синни 2 солагӣ ба кӯдаки худ шири синаро диҳад. Шири сина 2-3 рӯзи аввал аз фала иборат аст. Ҳар як модар ки фала дод ба кӯдакаш манфиати калон дорад. Баъд аз 2-3 рӯз шири асосӣ меояд. Синамаконии холис танҳо шири бояд ки ҳар як модар ба кӯдаки худ то 6 моҳагӣ диҳад. Баъд аз 6 моҳагӣ ба кӯдак ба ғайр аз шири сина боз хӯроки иловагӣ хушк мешавад. Шири сина ба кӯдак чӣ манфиат дорад? Пешгирии аллергия якум. Кӯдакҳо камтар аллергия мешаванд. Дуюм, бемориҳои роҳи нафас, гриппу бронхит кам мешаванд. Бемориҳои дарунравӣ, шикамдар кӯдакҳо кам мешаванд. Бемориҳои қанд, пешгирӣ мекунад аз бемориҳои қанд. Ба модар худаш ҳамин синадиҳӣ манфиати калон дорад. Барои чӣ? Баъди таваллуд хунравӣ кам мешаванд. Аз бемориҳои саратони сина пешгирӣ мекунад, аз бемориҳои саратони тухмдонҳо, аз бемориҳои диабети қанд пешгирӣ мекунад. Ва аз ҳама муҳимаш он ки то 6 моҳа агар танҳо шири сина диҳад модар, ҳомиладор намешавад.